Кани сағира охи арӯси гуфтагӣ? Ҷасури сия, ҳе анам арӯса дидӣ? Ҳами арӯс барои Хитай. Ия ма хела шу следить кардестам. Ия бин, ия оварда ҳамҷа партия, и харакати тиқимуш мехӯра. Ҳозир арӯсоя чӣ кор мекунӣ? Ҳар рӯз як пост мекунад дар Инстаграм. Охи як каса бигӣ, ки ҳеҷ ка нигоҳш накуна. И арӯса би. Ине ки чесотка чи ҳама ҷош мехӯра? Не, чесотка нестай, просто и хароби бад ки ҳастай, устахонош да устахонош аллергия дора. Вақти меҷума танош мехӯра. Агар не арӯс омада боша. Э, духтараки хушрӯя, чӣ пурсам? Пурс, охи сағира, чия мепурсӣ? Бо фақат нагу памперс фурӯшӣ. Не, ман памперсфурӯш нестум. Ростия, 6 сол дар Москва кор кардам, кор нашуд, бепул омадам. Гуфтам, ки ҳамин хита до свидания приглашать кунам. Чӣ хелай, чӣ ответ медиҳӣ дар ҳамин гапи ман? Илтимос, ячим бугӯ. Даҳан девонат. Ту натури ман издеваться Не. кардести? Не, ман тия издеваться накардестам. Шуд, агар не, ҳамаш фаҳмо, ман рафтам, нашуд. Ёфтум, ёфтум. Агар ту кати ман розӣ шай, бирай, якта мурғ мехарам, дутат мехарам, дутат. Охи партия фила мехӯрим, наметавонам харидам. Ҷасурҷон, соз бухоҳӣ даҳат кандагӣ, ман итак кати дами ресторан изо кашидистам. Медонам, медонам, ту изо кашидести, ман кафидестам. Просто и шав, шави якуми брачный мона мехоҳам кати нағз гузаронам. Ва мемурам дар чирки танаше, мехӯрам. Фақат хӯрданак бесо. Мерам пешамон Наташае. И лайк намонд.